Ассалому алейкум, ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки танҳсиҳату хонобод бошед. Хеле ки медонед, канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. Каме ҳам бошад дар шаҳри Екатеринбург барои бародаро кор дорем хелебзавод аз 70 000 то 90 000. ҷои хобаш бепул, хурду хӯрокаш бепул. Агар сертификати патент дошта бошед, патентатон ҳам карда метиҳад аз тарафи худаш корхона, баъд аз олиқатон кам мегирад, худатон намефаҳмед. Бародари азизон, корое ки 3000, 4000, 5000 ва як рӯз ҳаст, рӯзи дигар нест, раҳпулӣ метиҳад. Инҷа ҷои хобаша ҳамаш дар дарунаш. зиёда аз 10 то 15 нафар бародаро лозим, хоҳар модаро бошанд, бо дигар хелебзавод бо ман худохат иншоалло туғра мекунам, кӯмак мекунам. Бародари азиз, ҳамин наворро падилиса кунед, лайкоту назанед. Ҳамин навор мақсад бисёр просмотр гирад, як нафар ба ҷои корт ҳамеша савобаш ба шумо низ мерасад. Бародари азиз, хизматрасони акои Сӯроб, акои Сайфиддин, акои Сурбон истифода буред, гараниста шумо бурда соҳ саломат худохат бо хуси Аллоҳ бурда мерасонад. зиёда аз 10 сол стажикорӣ дорам. авиакасси канали фикри шумо ба мақсад барои билет муроҷиат кунед. Агар прописка регистрация лозим, мақсад худи ҳамин корхона мекунад. У касое ки лозим бошад нависед, худохат кӯмак мекунем. Бародари азиз, канали фикри шумо худохат ҳаракат мекунем, каме ҳам бошад хизмат карда бошем барои ҳамватанон. аз тарафи шумо подписатсия кардан, лайк мондан, ҳамин наворро падилиса кардан. эҳтиромона хоҳиш мекардам ҳамин корро кунед. бисёр бародаро, дӯсто, рафиқҳоя мебинам мо тамошо мекунам, лекин подписатсия кардагӣ намегӯям ки мо сарфа мебарем. бародари азиз, подписатсия навистагӣ ҳатман подписатсия кунед, лайк монед. бародари азиз, бохир дар амони Аллоҳ бошед, худатон эҳтиёт кунед ва наворро то охир тамошо кунед. гуҷо экзамен завад мекунед, чапай 20 ба ахири навор бо мешавад ё дигар навор бо мемонам, барои ки навор бисёр мешавад намешавад. худатон эҳтиёт кунед. Дуогӯи падар, модар, ватани азимон Тоҷикистон бошед. ассалому алейкум.